Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо UFC Дастин Порье барои реванш бо Ҷейсон Гейҷи розигии худро дод. Ташкилоти UFC дар Твиттер акси Гейҷиро чоп карда чунин суханҳо навиштанд. Ҷейсон Гейҷи гуфт ки омода аст ки боз як маротибаи дигар ба сӯи унвон равон шавад. шумо киро рақиби навбатии ӯ дидан мехостед, навиштааст UFC. ва яке аз мухлисони ММА дар поёни ин акс навишт ки муҳорибаи 5 раунда бо Дастин Порье ва ғолиби онҳо бо Ислам Махачев дар Абу-Даби. Дастин боша бо ин суханҳои мухлис розӣ шуда рафтем навишт. Акнун дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. хотиррасон мекунем ки Дастин Порье ва Ҷейсон Гейҷи аллакай як маротиба вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Порье дар 4-ум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғолиб шуда буд. лекин аз қафас Дастин Порье бо як азоб рафт, чунки Гейҷи ба ӯ зарари хеле калон расонда буд ва ҳамчунин ҳамон давраҳо Гейҷи тамоман бенақша меҷангид. ҳозир Гейҷи тамоман ҷангори дигар шудааст ва хеле боақлона меҷангад. барои ҳамин реванши онҳо беҳтарин муҳориба хоҳад шуд ва фикр мекунем ки ҳамаи мухлисони ММА ин муҳорибаро дидан мехостанд. шумо чӣ дӯстон? ҷангори вазни ним вазни ACA Элхан Мусаев баъди ғалабаш дар муҳориба зидди ҷангори тоҷик Абдулҳамид Давлатов ба дигар ҷангори тоҷик Фаридун Одилов визов дод ва Фаридун ба ӯ ҷавоб дод. биёед оғоз мекунем аз суханҳои Мусаев. чӣ гунае ки шумо медонед чанд рӯз пеш ман дар муҳориба зидди ҷангори хеле сахти тоҷики вазни ғалаба ба даст овардам ки ӯ дар ҳақиқат яке аз беҳтарин ҷангварони онҳо ба ҳисоб мерафт ва довталаби якчанд ташкилотҳои ҷаҳонӣ буд. аммо ҳозир гап оиди ӯ нест. ҳозир ма ба муҳориба ситораи нави мухлисони тоҷик ки стили муҳорибаҳояш ба стили муҳорибаҳои ман монанд аст ва ин визофи ман ба суроғаи Фаридун Одилов аст. бас аз мишокҳоеро задан ки лига ба ту медиҳад ба пайраҳаи хатарноки вазни ним вазни ACA баро ё ин ки ба вазни худ вазни миёна баргард, навиштааст Мусаев ва Одилов дар ҷавоб чунин суханҳо навишт. ман ҳеҷ вақт ҳамин гуна ҷангварони интернетиро намефаҳмидам. вақте ки бо онҳо вомехӯрӣ онҳо табассум мекунанд, салом мекунанд, а дар интернет боша визов медиҳанд. хештег дар навбат, навиштааст Одилов. дӯстон, бояд қайд кард ки ҳам баъзаи Фаридун ва ҳам баъзаи Элхан гӯштин аст, аммо Фаридун дар гӯштин зиёдтар дастовар дорад ва дар стойка Фаридун хеле хатарнок аст. ин чизро дар муҳорибаҳои ӯ дида мешавад. Фаридун Одилов ягона ҷангоре ҳаст ки Шавқат Раҳмоновро ба нокдаун равон кардааст. барои ҳамин фикр мекунем ки агар муҳорибаи онҳо баргузор гардад, пас Фаридун дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад. лекин дӯстон, мо бояд ба ин чизҳо одат кунем, чунки акнун чунин визовҳо ба суроғаи Фаридун Одилов бисёр мешаванд. тобови ҷангори вазни нимёна UFC Колби Ковингтон оиди визови додаи Ислам Махачев ба Леон Эдвардс фикрҳои худро баён кард. ман ин чизро дида хандидам. бародар, туро як мундуқ Александр Волконовский 66 килограмма зад. чӣ гуна ту ба вазни 77 килограмм баромадан мехоҳӣ? мо медонем ки дар ин ҷо чӣ гап ҳаст. ҳамаи ин корҳоро менеҷери ӯ карда истодааст, то ин ки Махачев пеш аз ман барои камарбанд ҷангад. аммо ин кор намешавад. дар вазни 70 килограммон ҳадиақал як маротиба камарбанди худро ҳимоя кун. ту бо ҷангори вазни ним сабук ҷангидӣ, бо як мундуқчае ки қадаш 1.63 ё 67 сантиметр аст ва ӯ туро зад. ин рӯзҳо бисёр гап мезананд ки ба вазни 77 килограмм мебароянд, аммо онҳо ягон вақт ба ин вазн намебароянд, гуфтааст Ковингтон. дӯстон, фикр мекунем ки Колби Ковингтон чанд муддат нест шуда буд ва бисёриҳо ӯро фаромӯш карданд. акнун ӯ баргашт ва боз корҳои худро сар кард ва мо шумо медонем ки то он вақте ки ӯ шикаст нахӯрад дигар хаб намекунад ва агар ки ӯ боз Леонро шикаст дода чемпион шавад, пас фикр мекунем ки трештоки ӯ боз ҳам зиёдтар мешавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.